Assalomu alaykum do'ston aziz, podpiskon izadman. Барои шумо як навори секретни доштем, хостем ки пешниҳод шумо кунем. Як ҷавони ҳозири нодира дидесен дар бари ман як талант дора. Ҳозир ядда сухан мекунад, талантша гӯш кунем, боз суҳбат мекунем. Салому алейкум подписчикои канали Секрети. Ман ҳами акара як ҷода дидам, кор кеста. Рафтам бисёр корош маъқул шид. Гуфтам мумкин е ака як мақсад шеър дар бораи ҳамин канал, дар бораи ҳамин устогӣ бибурам. Бисёр устои хуб айда качествени кор мекунад. Гуфт марҳамат гап нест, хайр ака мо шеъра бировардем, барои бахшида мешавад ба ҳамин ака, барои мухлисои ҳамин ака, барои устогӣ, барои ҳунарош баъд пешкаши шумо мегардонем. Хулоса гӯш кунем таланти бародарам, баъд комментарияда бинависем, бо дар охири ҳамин суханои ҳамин шоири ҷавон бо суҳбатҳоро идома медиҳем. Наим бачаи Содиқай, коркиниёш Қизиқай, Наимҷон усто шидай, закасош бисёр шидай. Дар даст дора шпател мезананд бой модел. Дар дасташ дора болқа, мехчара чики тоқа. Дӯсто мегӯм бибинен фигури потолока. Хона рака дайранга, хона шидай таранга. Дари даруни хона ҳеҷ намебинед ҷанга. Кор мекунад беминат, хона зад ламинат. Дар бинин дора маска, хона зад краска. Дар даст дора мастирок, сари мехӯрад пирог. Устои дарӯза надроем папирог. Шогирди Шамиҷонай, корбораш ҷононай. Дар дасташ дора метр, ҳастай устои дилпур. Дар дасташ дора қалам, кор мекунад ба алам. Дар дасташ фломастер, уҷо шидай имастер. Каналаш секретнияй, мегам барои чияй, даромада бибинем барои истогияй. Сарбаланд бошед. Дӯстон азиз, чӣ хеле ки гӯш карде ҳамаи канали секретои устогия мақсад роҳбарӣ мекунам. ҳамун устод Наимҷон ӯ мақсадмо мақсад ки бародарам кор бурӯи моро дидак, маъқул шидак, ба он хотири камкам шоирӣ мекунад. Дар ҳамин ютуб худаш канал дора бо номи Зоир Собиров. Якчанд одаморо хеле мақсад падзакас ам хеле шеър кардагиай, навчокай нав сар кардагиай. Мақсади гап нима ки дистгириш кунед, дар ҳамин ютуб бизанед Зоир Собиров бидуред, подписатся кунед, айноми канали секретои устогия салом шунӣ кунед. Дар бораи чизи мефуратон, мақсад бачатай, модартай, ватанай, дар бораи хитай чизи бошад, дар комментарияш бинависен, бигӯен ки мақсадам хеле номро шароит мекунам, қатъиш суҳбат кунед, дар бораи чизи бошад, шеърша пешниҳодтон мекунам, гӯш кунед, буфоратон видеош мекунам, буфоратон суратотона бимонед, mp3ш мекунам, мегиремеш. Баъд дар ҳамин комментария силкаи каналша мемонам. Муқо агар буи поист накунам, ҳамин силкаи комментарияда медуред, рост канали Зоир Собиров меравад. Боқӣ зинда бошем. Баҳогузории ҳамин бародара ҳозир бикунед, дар комментария бинависед. Яду рӯз пас иншоалло ки барои студентҳо шеър гуфтагим бахшида мешавад. Барои студентҳо иншоалло ки як рӯз пас мебурояд дар канали худам, дар канали Зоир Собиров мебурояд. Барои студентҳо, барои якчанд сароянда, барои якчанд одамое ки блогерам, барои ҳамон кардагиай, бидуред дар каналаш, хитон ҳамаша мебинед. Саломат бошед.